Ҳар ки баъди намоз 33 бор Субҳоналлоҳ гӯяд, 33 бор Алҳамдулиллоҳ гӯяд, 33 бор Аллоҳу Акбар гӯяд, сипас Ла илаҳа иллаллоҳ ваҳдаҳу ла шарика лаҳ, лаҳул мулку ва лаҳул ҳамду ва ҳува ала кулли шайъин қадир гӯяд, гуноҳонаш бахшида мешаванд, агарчи ба андозаи кафки баҳр бошанд ҳам. Гуноҳонаш бахшида мешаванд, агарчи гуноҳонаш мисли кафки баҳр бисёр бошанд, кафке ки ҳаргиз тамом намешавад, модоме ки оби баҳр мавҷ мезанад. Худованд чунин шахсро мебахшад. Бинобар ин набояд касе ноумед шавад. Фарзандони мо ҳамон тавр калон мешаванд. Кӯдаке ки аз хурдсолӣ ба корҳои нек тарбия меёбад, ки чӣ гунае ки падаронашон онҳоро тарбия мекунанд, вақте калон мешавад, ба ӯ чунин корҳо одат мешаванд. Вале касе ки чунин тарбия надидааст, бояд барвақттар оғоз кунад. Зеро ҳар рӯзе ки аз умр мегузаронад, саҳифаҳои он дар номаи аъмолаш холӣ аз корҳои нек пӯшида мешавад. Ибни Арабӣ раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд, ки мағфирати Худо се хел мешавад. Якум мағфирате ки Худованд ибтидоан мебахшад. Бо фазли худ ба чизе нигоҳ накарда гуноҳони бандаро мебахшад. Имом Бухорӣ ва Муслим ривоят кардаанд, ки марде назди Абдуллоҳ ибни Умар разияллоҳу анҳу омада мепурсад: Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар бораи наҷво чӣ гуфтаанд? Ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар разияллоҳу анҳу дар ҷавоби суханони ӯ гуфтанд: шунидам ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чунин мегуфтанд: бешак Худованд бандаашро ба наздаш нидо карда, ӯро зери пардаи худ гирифта мегӯяд: оё фалон гуноҳатро медонӣ? Банда мегӯяд: бале, Худоҷон, медонам. Баъд ниҳоят вақте ба гуноҳонаш иқрор мешавад ва хаёл мекунад, ки акнун ҳалок шудаасту дигар ҷойи халосӣ нест, Худованд барояш мегӯяд: чунонче онро дар дунё бароят сатр кардам, имрӯз онро мебахшам. Ин аст мағфирату бахшиши Худованд. Аз Худо дуо дорам, ки аз ин фазл моро маҳрум нагардонад. Дуюм мағфирате ки баъди баркашидани амалҳои банда мешавад. Амалҳои неку бади ӯ ба тарозуи аъмол гузошта мешавад ва онро барояш бармекашанд. Шояд нек ва ё шояд бад вазнинтар меояд. Худованд дар Қуръон мегӯяд: фаман сақулат мавазинуҳу фаулаика ҳумул муфлиҳун ва ман хаффат мавазинуҳу фаулаика аллазина хасиру анфусаҳум фи ҷаҳаннама холидун. Боз ҳадиси варақа, ки онро имом Аҳмад аз Абдуллоҳ ибни Амр ибни Ос разияллоҳу анҳу ривоят кардаанд, ки ба ҳамин масъала тааллуқ дорад. Дар он омадааст, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: Худованд рӯзи қиёмат назди ҳама халоиқ аз миёни умматонам мардеро интихоб мекунад ва ба пешаш 99 китоб гузошта мешавад. Ҳар китоб ба андозаи диди чашм бузургӣ дорад. Дар он ҳама гуноҳонаш сабт шудааст. Ҳар китоб ба андозаи диди чашм калон аст. Баъд Худованд барояш чунин мегӯяд: оё чизе аз ин амалҳоро инкор мекунӣ? Оё фариштагони нависанда ба ту зулм кардаанд? Банда мегӯяд: на, Худоҷон. Боз Худованд мепурсад: оё ту ягон узр ва ё ягон савобе дорӣ? Банда лол мемонад ва мегӯяд: на, надорам, эй Худоҷон. Баъд Худованд барояш мегӯяд: балки дорӣ, мо онро бароят нигаҳ доштаем. Имрӯз ту ҳаққатро пурра мегирӣ ва касе ба ту зулм нахоҳад кард. Баъд варақае мебароранд, ки дар он чунин навишта шудааст: ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан абдуҳу ва расулуҳ. Сипас барояш мегӯяд: биё бандаам, бубин ки амалҳоят чӣ қадар вазн доранд. Банда мегӯяд: Худоё, ин як варақак дар баробари он ҳама китобҳо чӣ қадар вазн дошта метавонад? Худованд барояш мегӯяд: ту имрӯз зулм намебинӣ ва ҳаққатро пурра мегирӣ. Баъд он китобҳо ба як паллаи тарозу ва он варақак дар паллаи дигари он гузошта мешавад. Паллаи китобҳо сабук меояду паллаи варақак вазнин меояд, зеро чизе бо номи Аллоҳ дар вазн баробар шуда наметавонад. Навъи сеюми мағфирати илоҳӣ он аст, ки банда дар натиҷаи гуноҳонаш ҷазо дода мешавад ва ӯро ба ҷаҳаннам меандозанд. Баъд бо фазлу раҳмати Худо ӯро аз он ҷо мебароранд. Ибни Арабӣ раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд: албатта мағфират ва бахшиши Худо бузургтар аз уқубати ӯст. Ҳатто дар чунин лаҳзаҳо низ Бахшишу мағфирати Аллоҳ аз ҷазо ва уқубаташ бузургтар мебошад. Аз Худо мепурсам, ки моро мағфирату афв намояд. Бояд ин ҷо ба як нуқта таъкид намоям. Ин гуна ҳадисҳоро бисёр мешунавем, масалан, мисли ин ҳадиси шунидаамон ва ҳадисе, ки пештар зикр кардем: ҳар ки дар як рӯз 100 бор субҳоналлоҳи ва биҳамдиҳи бигӯяд, гуноҳонаш бахшида мешаванд. Ибни Баттол, яке аз донишмандони маъруфи андалусӣ, дар бораи ҳадисҳое, ки аз Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бо ҳамин маъно омадаанд, чунин мегӯянд: ин ҳадисҳо ҳама ба касоне тааллуқ доранд, ки шарафи динӣ доранду худро аз гуноҳони бузург поку дур нигаҳ медоранд ва набояд касе гумон кунад, ки ӯ чунин калимаҳоро танҳо бо забонаш мегӯяд ва кори хостаашро идома додаам мегирад ва аз шаҳвату муҳаррамоти динӣ даст намекашад. Чунин шахс гумон накунад, ки танҳо бо гуфтани чунин калимаҳо беихлосу тақво ба мартабаи солиҳону накӯкорон ва бандагони азизи Худо мерасад, зеро гумроҳтарин кас ҳамон шахсест, ки дини Худоро мутобиқи ҳавои нафси худ тафсир мекунад. Бародарон ва хоҳарон, барои мо бо паҳн намудани видеоҳо дар сомонаҳои интернетӣ кӯмак кунед.